Салом алейкум, бародарои аҳли дини ислом. Ҳозир мехостум як чиро ба шумо фаҳмонам. Як программаи бонкӣ ҳаст, ки метавонем ба Тоҷикистон бе комиссия бо плюси бонус шумо роӣ кунем. Мисол бонус чия? Шумо агар 1000 рубл 1000 сомон роӣ кунед, 1030 сомон ай Тоҷикистон получат мекунанд, ай шумо бе комиссия мерава айҷа. Бе комиссия мера плюс ай Тоҷикистон 1030 сомон получат мекунанд. Чӣ хел кадом программа? Ҳозир мо медроем дар Play Market дар ин поиск набирад мекунем. Alfa Mobil набирад мекунем. Набирад мекунем алиф. Ина меброяд денежный перевод. Вот. Алиф Mobil денежный перевод без комиссия. Азбаски барои дама ҳастай ман скачатиш намекунам. Рад намебурам. Ина ман скачат кардагиша дорум, медорам. Неҷа ҳаст номери Тоҷикистон набирад, агар номери Тоҷикистон, номери Россия боша Россия. Ман номерома ҳозир вай мекунам. Ман номерома набирад кардам. Ина омад SMS код. Набирад мекунем. Далее. Ягон номери дилхоҳ, ҳамун пароли хитона мемонед. На уже парол мондум, ана уишид. Программа уишид. Шуд Алфа-банк без комиссия на карти миллии Тоҷикистонда метавонед ромада равон кунед. С российской карты в Таджикистан медроен айнамҷа равон мекунем. Иҷа даже ваёшам нишон метиҳад курс. Амурӯза курса нишон метиҳад, иҷа курс. Иҷа без комиссия суми шумо мерава плюс бонус 3%. 3%. 1000 сомон агар роӣ кунед, шумо да 30 сомон плюс бонус меояд. Ина ҳамихи бародаро метавонед картатонро привязать кунед да иҷа. Иҷа бо перевод оплатить мобильный связь, ҳамаи чизо ранги Сбербанк онлайн чӣ хеле дар телефони мо шумо аст, ана ҳамон хел истифода бурда мешавад. Бародаро бидроен, истифода барен, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем.